با ثمر داشته در شکوفایی سرزمین اجدادی حصه‌گذاری می‌کنند. روز مادر و کارمندان مقامات قدرتی مملکت نیز با برگزاری همایش‌های دانه جشن گرفتند. تنتنه جشنی بخشیده به روز مادر در تالار اساسی وزارت مدافعه با اشتراک هیئت‌های راهبری و فرماندهی این نهاد قدرتی و زنان و بانوان ارتش ملی با شکوه خاصه برگزار گردید. در آغاز جمع آمد راهبریت وزارت مدافعه دایر به غمخواری و توجه دائمی سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح نسبت به ارتش ملی، سهم نظررس مادران و زنان و بانوان در سمت و ساحه‌های گوناگون نظامی سخن گفته ابراز داشت که پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در برآمدهایشان پیوسته به فعالیت زنان و بانوان بهای بلند داده تاکید می‌نمایند که ما به عزم و اراده و مسئولیت شناسی زنان همچون نیروی بزرگ جامعه اعتماد کامل داریم. در جامعه این چنین قید کرده شد که مادر برای هر یک انسان عزیزترین کس بوده، البته بی سبب نیست که مقدسترین مفهوم یعنی وطن را با مفهوم مادر برابر و همردیف دانستند. این دو مفهوم برای هر یک انسان صاحب عقل و صاحب وطن ارزش و منزلت یک خیله دارند. تمام بزرگان و دانشمندان که بنی انسانیت با آن افتخار دارد زاده و پرورده مادران می باشند. لازم به یادآوری است که در عرفه تجلیل از روز مادر بین زنان خدمتچیان حربی وزارت مدافعه، نوی خشونها و دیگر جزء و تامها از روی نمودهای گوناگون ورزش مسابقه برگزار گردیده بود که در ادامه جمع آمد تنتنوی آن نتیجه گیری و غالبان مسابقه با جام، مدال و افتخارنامه ها و دیگر تحفه های خاطروی سرفراز گردانیده شدند. در آخر هنرمندان انسامبل شرف وزارت مدافعه مملکت با پیشنهاد برنامه رنگین کنسرتی به چهاره‌بینی جشنی شکوهی خاص از ضم نمود. در دانشکده حربی وزارت مدافعه نیز بخشیده به روز مادر کنفرانس عمومی دانشکده‌ای در موضوع سهم پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در بلند برداشتن مقام زن در جامعه برگزار کرده شد که اشتراکچیان آن هر یک ضمن برآمد خود دایر به نقش و مقام زنان و مادران در رشد جامعه، استقلال دولتی و عاید به دیگر موضوعهای مربوط به سهم مادران و زنان و بانوان در صف قوه‌های مسلح جمهوری در نزد حاضرین معروضه نمودند. به مناسبت تجلیل از روز مادر بین زنان خدمتچیان حربی دستگاه مرکزی وزارت مدافعه، ستاد گنرالی قوه‌های مسلح، مؤسسه‌های تعلیمی حربی، نوی قشون‌های قوه‌های مسلح و کمیسریات‌های حربی شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری رقابت تیرپرانی از سلاح آتشفشان سبک جنگی و مسابقه‌های حربی ورزشی برگزار گردید که در آن زنان و بانوان ارتش ملی شرکت فعالانه کرده مهارت و ملکه خویش را باز هم صیقل دادند. کارمندان وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان روز مادر را با شهامت خاصه و احترام به زن مادر برگزار نمودند. مکان جشنگاه تئاتر دولتی، اکادمی اپرا و بالت به نام صدرالدین عینی به شمار رفته در کار آن راهبریت هیئت شخصی این نهاد، سابقه‌داران ساحه و خاصتا بانوان فعال این مقامات که حالا در این صف برابر مردان ایستادگی نموده به خلق و وطن خود صادقانه خدمت نموده ایستادند اشتراک کردند. وزیر کارهای داخلی رمضان رحیمزاده ضمن سخنرانی در سیمای اشتراک کنندگان تمام بانوان کشور را بخشیده بر روز مادر تهنیت گفته تذکر داد که برابر صاحب استقلالی مملکت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای بلند برداشتن موقع زنان در کشور توجه خاصه ظاهر کرده در این زمینه یکشنبه برنامه و استراتژی ها را قبول نمودند. همین است که امروز نقش بانوان در پیشبرد تمام ساحه‌ها خاصتا بخش‌های اقتصادی و اجتماعی مملکت نظر است میباشد. با تاکید راهبریت وزارت کارهای داخلی امروز بانوان در صف ارتش کشور مردانه‌وار خدمت نموده در آرامی و ثبات و امنیت کشور حصه مناسب دارند. حالا در وزارت کارهای داخلی زنان موقع مهم داشته در سطح راهبری کننده نیز فعالیت چشمرس دارند که این شهادت دستگیری و توجه راهبریت عالی سیاسی کشور به شمار می رود. در همین جا از جانب وزیر کارهای داخلی گنرال پالکونیک میلیتسیا رمضان رحیمزاده زنان فعال و سابقه‌داران ساحه که حالا در پیشرفت و رشد میلیتسیا تاجیک حصه گذاری نمودند با تحفه‌های خاطروی قدرشناسی گردیدند. برنامه و صحنه‌های هجوی که ترنمگر زیبایی زنان و بانوان در همه بخش‌ها بود پیشکش حاضرین گردانیده شد که خیلی جالب و خاطرمان بود.
роҳбарияти раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри душанбе зимни баромади худ нахуст бонувонро бо фарорасии фасли зебои баҳор ва рӯзи модар самимона муборакбод гуфта иброз доштанд ки воқеан модар дар ҳамаи давру замон рамзи бақову сарсабзии зиндагии инсон аст. бинобар ин дар айёми баҳори сарсабз ва дар арафаи ҷашни байналмилалии наврӯз мутобиқ омадани ҷашни рӯзи модар беҳикмат нест ва алоқамандии азалию абадии ин ҷашнҳоро собит менамояд. маҳз мақоми баланди модар, заҳматҳои шабонарӯзӣ ва рафтори неку пур аз муҳаббати ӯ сабаб шуд ки инсоният дар ҳама давру замон модарро ба сифати бузургтарин ва муқаддастарин инсон ҳамеша дӯст дорад ва азиз шуморад. модар қиматтарин неъмати дунё, сарчашмаи муҳаббати беканор, ҳиматбаландтарин шахси башар аст. дар чорабинӣ таъкид шуд ки бонувони мо собит намуданд ки ҳамеша рисолати пуршараф яъне тарбияи насли наврасро бо сари баланд ба иҷро расонида метавонанд. имрӯз бонувони тоҷик дар баробари мардон дар соҳаҳои мухталиф фаъолият менамоянд. аз он ҷумла бонувони шуҷои тоҷик дар хадамоти давлатии оташнишонӣ хизмати содиқона намуда ҳамарӯза барои пешгирии ҳодисаҳои нохуши сӯхтор нақши босазо мегузоранд ва шоёни таҳсину офаринанд. дар идомаи чорабинӣ ба бонувон кормандони хадамоти номбурда барои хизматҳои софдилона, арзандаву содиқонаашон медалҳои соҳавӣ, сипосномаву раҳматнома ва тӯҳфаҳои хотираве аз номи роҳбарияти раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри душанбе супорида шуд. аснои ҷамъомади тантанавӣ ба муносибати рӯзи модар сардори раёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар вилояти суғд асадуллозода парвиз абдулмаҷид зикр кард ки дар замони соҳибистиқлолии ватан бо шарофати сиёсати созандаи роҳбарияти мамлакат занону модарони тоҷик ҳамсафу ҳамқадами замон буда рисолати модариву қарзи шаҳрвандии худро дар густаришу такмил додани арзишҳои наҷибу волои инсонӣ бахусус дар рӯҳияи баланди ватанпарастӣ тарбия намудани фарзандон, таҳкими худогоҳиву худшиносӣ ва ватандориву ватандӯстӣ бо камоли масъулият адо менамоянд ва сазовори эҳтироми аҳли ҷомеа гардиданд. зан модар чароғи хонадон, нигаҳдорандаи забон, таърих ва фарҳанги миллӣ мебошад. дар сатҳи давлатӣ таҷлил гардидани рӯзи модар дар тоҷикистон нишона аз таваҷҷӯҳу ғамхориҳои бевосита нисбат ба занон ва арҷгузорӣ ба бузургии модарон аст, гуфта шуд дар ҳамоиши идона дар раёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар вилояти суғд. баъд аз таҳнияти ҳозирин ба як қатор бонувони фаъоли ин сохтор тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. воқеан меҳру муҳаббати беинтиҳо нисбат ба модарон аст ки ҳар сол дар тоҷикистон рӯзи модар бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардида моро водор месозад ки ба қадру манзалат ва бузургии модарон арҷгузорӣ кунем ва қарзи фарзандии худро дар наздашон ба ҷо орем. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба тантанаҳои идона бахшида ба рӯзи модар дар вазорату идора ва муассисаҳои ҳудуди пойтахт. дар вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи модар ҳамоиши ҷашнӣ баргузор шуд. дар чорабинии роҳбарият кормандони дастгоҳи марказӣ ва зерсохторҳои вазорат иштирок намуда аз тадбирандешиҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти баланд бардоштани мақоми зан модар дар солҳои истиқлолияти давлатӣ ёдовар шуданд. вазири молияи ҷумҳурии тоҷикистон Файзиддин Қаворзода дар оғоз иштирокчиёни ҳамоиши ҷашниро ба ифтихори ин санъат таҳният гуфта аз ҷумла таъкид дошт ки зан модар бахшандаи ҳаёт, тарбиятгари наслҳо, ҳидоятгари ҷавонон ба роҳи рост ва такягоҳи оила буда истиқболи шоиста аз рӯзи модар гувоҳи эҳтироми баланди ҷомеаи мо ба ин олиҳаи зиндагӣ мебошад. таъкид шуд ки сиёсати давлатии занону духтарон дар мадди назари ҳукумат ва таваҷҷӯҳи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта фароҳам овардани шароит барои иштироки ҳамаҷонибаи онҳо дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии ҷомеа самти афзалиятнок ба шумор меравад. таи солҳои истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ба дастгирии давлатии занон ва ташаббусҳои созандаи онҳо диққати махсус равона гардида пайваста кӯшиш ба харҷ дода мешавад ки ин нерӯи созанда ва қишри фаъоли ҷомеа ба рушди устувори мамлакат равона карда шавад. дар доираи чорабинии ҷашнӣ ба ифтихори рӯзи модар як қатор занону бонувони фаъоли мақомоти молияи кишвар аз ҷониби роҳбарияти вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон бо ифтихорномаю сипоснома ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд.
در بانک ملی توجیکستان بخشیده به روز مادر همایش ایدونای فرهنگی برگزار گردید که در آن رهبریت و بانوان دستگاه مرکزی و سابقه‌داران بانک اشتراک نمودند. رئیس بانک ملی توجیکستان فردوس طالبزاده بانوان همایش و در سیمای آنها مادران و خواهران و کل بانوان کشور را به روز فرخنده مادر که با تشبث پرزیدنت جمهوری توجیکستان پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان جشن رسمی اعلان شده است صمیمانه تبریک و مبارکباد گفت. موصوف ابراز داشت که مادر در همه دور و زمان رمز بقا و سرسبزی زندگی انسان ها بود و در ایام بهار سرسبز و عرفه جشن بین المللی نوروز مطابق آمدن جشن روز مادر به حکمت نیست. محض مقام بلند مادر زحمت های شبانه روزی و رفتار نیک و پر از محبت او سبب گردید که انسانیت مادر را به صفت بزرگترین و مقدسترین انسان همیشه دوست دارد. باعث خرسندی است که پیشوای معظم ملت در هر صحبت و ملاقات و سخنرانی خود به مسئله های مربوط به مادران و زنان و بانوان توجه خاص ظاهر نموده این قشر جامعه را همچون نیروی تشبثکار، مسئولیت شناس و کاردان و زحمت پسند احترام، اعتراف و همه‌جانبه دستگیری میکنند. در پیام نوبتی به مجلس عالی جمهوری توجیکستان پیشوای ملت تاکید کردند که در فرهنگ و تمدن توجیکان عزت و احترام زن مادر همیشه جایگاه خاص داشت. در زمان صاحب استقلالی نیز به مقام و منزلت زنان و بانوان و نقش آنها در اعمار دولت معاصر و رشد جامعه توجه و اعتبار جدی داده می شود. حالا در کشور 25% خدمتچیان دولتی، 73% کارمندان ساحه معارف، 71% کارمندان ساحه طب، 47% کارمندان ساحه فرهنگ، 37% عالمان و 3% صاحبکاران را بانوان و زنان تشکیل می دهند و امروز بیش از 110,000 بانوان و زنان به فعالیت صاحبکاری مشغول می باشند. قید گردید که در بانک ملی توجیکستان برای بلند برداشتن سطح تخصصی کارمندان از حساب زنان، تعلیم و تکمیل اختصاصی آنها، انتخاب و جابجاگذاری بانوان کاردان و صاحب معرفت به وظیفه‌های راهبری کننده توجه خاص ظاهر کرده می شود. عین زمان از شماره عمومی کارمندان 30% را زنان تشکیل داده، از این شماره 14% در وظیفه‌های راهبری کننده کار و فعالیت می نمایند. سپس دیگر برآمد کنندگان نیز بانوان را با جشن زیبای و ناتکرار روز مادر مبارکباد گفتند. در نوبت خود اعضای سازمان جوانان بانک نیز با قرائت شعرها در وصف زن مادر همچون رمز بقا و سرسبزی زندگی بانوان را وصف نمودند. در قسمت دومی چورابینی گروه هنرمندان و حجم‌نگاران با برنامه زیبای فرهنگی فراغتی خاطر زنان و بانوان و اهل جمع آمد را بریده گردانیدند. با مناسبت روز مادر و روز مطبوعات توجیک در نشریه آموزگار همایش ایدانه برگزار شد. سرمحرر نشریه کارمندان هفته‌نامه را به این سنه‌های فرخنده تبریک و تهنیت گفته نقش زنان و بانوان نشریه را در پیشرفت فعالیت پرثمر هفته‌نامه مهم ارزیابی کرد. در ضمن قید گردید که استقلال دولتی به رشد و تحول مطبوعات توجیک مساعدت نمود که در این میان مطبوعات ساحوی استثنا نیستند. مسلم است که مطبوعات ساحوی مخصوصا ساحه معارف هم از جهت تعداد و هم از جهت مضمون و محتوا تکمیل و انکشاف یافتند. تذکر داده شد که نقش زنان و بانوان در پیشرفت تمام ساحه‌های خواجگی خلق مهم بوده. آنها در تحکیم استقلال و وحدت ملی و تربیت سزاوار نسل شایسته سهم ارزنده می‌گذارند. ذکر شد که همه ساله تجلیل نمودن روز مطبوعات توجیک قدرشناسی و ارجگذاری به روزنامه‌نگاران می باشد. از اینجاست که در زمان صاحب استقلالی عامل‌های سیاسی، حقوقی، اجتماعی، اقتصادی و کسبی به رشد مطبوعات دوره تکانی جدی بخشیدند. در قسمت دیگری همایش کارمندان نشریه آموزگار و خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 23 ناحیه شاه منصور در ستایش زن مادر و دایر به تشکل مطبوعات ساحوی معروضه و شعر و سرود قرائت نمودند که رنگین و جالب بود. در آخر برای فعالیت پرثمر به یک قطار کارمندان نشریه افتخارنامه و سپاسنامه های اتفاق ژورنالیستان توجیکستان و هفته‌نامه آموزگار تقدیم گردید. اینچنین زنان و بانوان نشریه با تحفه‌های خاطرمان قدردانی شدند.
зан модар ба монанди баҳор пурнакҳату муаттар буда бо оғози фасли баҳор ва арафаи соли нави аҷдодӣ яъне ҷашни наврӯз рост омадани рӯзи модар дар кишвари биҳиштосои мо рамзи нек аст. бо баёни ин нукта роҳбарияти корхонаи воҳиди давлатии обу корези душанбе низ бо унвони ин сохтори хизматрасонро зимни як ҷамъомадӣ тантанавӣ бо рӯзи модар таҳният гуфтанд. тазаккур дода шуд ки дар сатҳи давлатӣ ва бо тантанаву шукӯҳи хоса ҷашн гирифтани рӯзи модар нишони эътибору эҳтироми зиёди давлат ва ҳукумати мамлакат нисбат ба модарону занон мебошад. боиси фараҳмандӣ аст ки дастгирии занон ва ҷалби онҳо ба корҳои давлатӣ дар меҳвари фаъолияти президенти тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дорад. иброз шуд ки саҳми занони тоҷик дар рушду шукуфоии ватани азизамон бисёр муҳим ва бузург буда дар бахшҳои сиёсиву иҷтимоӣ ҳузури фаъоли онҳо баралло эҳсос мешавад. нотиқон зикр доштанд ки занону духтарони корхонаи воҳиди давлатии обу корези душанбе иқдомҳои созандаи шаҳрдориро ҳамеша дастгириву ҷонибдорӣ карда ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ба сокинони шаҳр нақши беандоза доранд. қадрдонии ҳайати бонувони ин корхона ба муносибати рӯзи модар анҷомбахши ҷамъомадӣ тантанавӣ буд. дар толори синои пажӯҳишгоҳи тибби бунёдии донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи абуалӣ ибни сино ба муносибати рӯзи модар чорабинии идона баргузор шуд. роҳбарияти донишгоҳ аҳли толор хоса бонувонро бахшида ба ин иди фархунда табрику таҳният гуфта зикр намуданд ки воқеан зебогии зиндагӣ аз зан модар аст, зеро муҳаббати модар беканор ва бемисл буда ба дилҳо нерӯи беандоза мебахшад. гуфта шуд ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо фароҳам овардани шароити зарурӣ барои ҳарчи бештар инкишоф додани қобилияти занону бонувон ва духтарон дар ҳама соҳаҳо хусусан соҳаи маорифу тандурустӣ тамоми талошу кӯшишҳои худро амалӣ менамояд. натиҷаи чунин талошу ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат аст ки имрӯз занону бонувони тоҷикистон дар тамоми самтҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат аз ҷумла дар соҳаи илму маориф ва тандурустӣ фаъолона заҳмат кашида дар рушди бомароми кишвар саҳми арзанда мегузоранд. иттилоъ дода шуд ки имрӯзҳо дар сохторҳои гуногуни донишгоҳ бонувони зираку донишманд масъулияти идоракуниро сарбаландона пеш мебаранд. бештари омӯзгорони донишгоҳро занон ташкил медиҳанд ва саҳми онҳо дар пешрафти илми тибби тоҷик низ қобили ситоиш ва қадрдонӣ аст. бо қаноатмандӣ иброз шуд ки аз 2059 нафар кормандони донишгоҳ 1092 нафарашонро занҳо ташкил медиҳанд ки ин шумора 53%ро ташкил медиҳад. барои саҳми арзанда дар рушди муассиса роҳбарият як қатор бонувонро бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ намуданд. воқеан ободии хонадон ва ободии кишвар ба донишу хиради зан модар вобаста аст. чорабинии идона бо пешниҳоди барномаи фарҳангӣ хотима ёфт. дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон низ рӯзи модар бо шуку ҷашн гирифта шуд. чорабинии асосӣ дар маркази маъмурии вилоят шаҳри хорух бо ташкили барномаи фарҳангӣ сурат гирифт ки дар он роҳбарият ва бонувони касбу кори гуногун иштирок намуданд. оғози чорабинӣ бо шукӯҳи идона танини суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон буд. сипас раиси вилоят ба сухан баромада изҳор дошт ки дар тоҷикистон бо ба даст овардани истиқлоли давлатӣ ба масоили баланд бардоштани нақши занону бонувон ва баробарии гендерии онҳо таваҷҷӯҳи хоса равона гардида таҳти сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мақому манзалати бонувон дар ҷомеаи даврони соҳибистиқлолии тоҷикистон мустаҳкам гардида онҳо дар баробари иҷрои рисолати модарии хиш инчунин дар иҷрои вазифаҳои шаҳрвандӣ бо заҳмату ташаббусҳои созандаи худ дар рушди ҳама соҳаҳои хоҷагии мамлакат нақши созгоро доранд. имрӯз бонуи тоҷик сиёсатмадори машҳур, олими забардаст, соҳибкори муваффақ, омӯзгори меҳрубон, донишманди асил, мураббии наслҳо, ҳомии ватан мебошад ки ин боиси тафохур ва болидахотирии аҳли ҷомеъ аст. аз суханрониҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон вобаста ба мавқеъ ва бузургии бону модари тоҷик иқтибосҳо оварда шуда қайд гардид ки модар ягона мавҷуди мушфиқу ғамхор ва мунису меҳрубонест ки ба фарзанд ҳаёт мебахшад, ба ӯ сухан гуфтану роҳ рафтанро ёд медиҳад, ӯро тарбия мекунад ва дар раванди тарбия дар қалби фарзанди худ эҳсоси муҳаббату самимият, некӯиву накӯкорӣ ва инсондӯстиро ба вуҷуд меоварад. гуфта шуд ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамеша кӯшиш менамояд ки
با مهیا ساختن فضای مناسب حقوقی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی فراغتی سطح و صفت زندگی بانوان را بلند نموده، آنها را هرچه بیشتر به فعالیت سیاسی و راهبری کننده جلب سازند. تاکید بر آن گردید که در نوبت خود بانوان بدخشان به این غمخوری‌های دولت و حکومت اظهار سپاس نموده، بهر شکوفایی تاجیکستان عزیز پیوسته تلاش دارند. در این روز فرحمند برخی از مادران و بانوان فعال سابقه‌داران با افتخارنامه رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان و تحفه‌های خاطرانی قدر کرده شدند. به خاطر بالیده روحی بانوان برنامه فرهنگی منظور جمع آمدگان گردانیده شد. در سطح دولتی تجلیل شدن روز مادر نشان محبت و صمیمیت، پاکی و صداقت و حرمت و احترام بی اندازه نسبت به زن مادر محسوب می شود. در شهر و نویاهای ولایت سوغد نیز این عید فرخنده در سطح بلند قید کرده شد. در ولایت سوغد با تشبث و ابتکار کمیجروی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوغد و شهر خوجند بخشیده به روز مادر چاره‌بینی فرهنگی دایر شد. در چاره‌بینی زنان فعال ولایت شرکت ورزیدند. حاضرین را از نام مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت، معاون رئیس ولایت و نمایندگان کمیجروی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوغد و شهر خوجند شادباش گفته مقام و منزلت بانوان را در رشد خواجگی خلق مملکت ارزنده معنی داد کردند. ذکر گردید مادر رمز جاویدانه مهر و وفا و ادامه بخش نسل انسان به شمار می رود. بزرگی زن مادر پیش از همه در آن تجسم یابد که او پاسدار زبان و تاریخ و فرهنگ ملی می باشد. این مسئولیت بزرگ مادران و بانوان ما را وادار می سازد که در برابر نگاه و بین و پرستاری و کمالات جسمانی فرزندان آنها را در روحی و تندرستی و وطنپرستی و حس بلند ملی تربیه نمایند. در سطح دولتی جشن گرفتن روز مادر نشانه اعتبار و احترام زیادی دولت و حکومت کشور نسبت به مادران و زنان و گواه روشنی در دوران صاحب استقلالی کشور به مقام و منزلت خاص صاحب گشتن آنها می باشد. اظهار باوری کرده شد که زنان و بانوان من بعد نیز در عملی گردیدن نیت و هدفهای پیش بینی شده دولت و حکومت مملکت و تربیت فرزندان صالح و صاحب معرفت، آبادی وطن و پیشرفت دولت سهم خود را می‌گذارند. در پایان قسمت رسمی تحفه‌های خاطره‌ای به زنان و بانوان تقدیم کرده شد. در قسم فرهنگی چاره‌بینی از طرف حافظان شناخته صنعتکاران ولایت برنامه کنسرتی پیشکش حاضرین گردانده شده فیض و نکهت چاره‌بینی ادامه را حسنیدگر بخشید. امروز جامعه تاجیکستان در سیمای زن نه تنها مادر، خواهر و همسر بلکه سیاستمدار شناخته، دانشمند اصیل، سروری موفق، کشاورز ماهر، صاحبکار سخاوتمند، طبیب حاذق، کارمند پاک وجدان مقامات حفظ حقوق، حامی جسور وطن، بیناکار نامدار و مربی نسل‌ها را می‌بیند که مایه افتخار امروزیان است. گفته شد در جریان جمع آمد تنتنوی که با افتخار روز مادر با اشتراک بانوان فعال و آبرومند در شهر اصفهان برگزار گردید. در رفت جلسه ادانه همزمان تذکر داده شد که زنان در حیات جمعیتی و اداره دولت در تحکیم پایه‌های اخلاقی و معنوی، استقلالیت دولتی و صلح و وحدت نقش فعال داشته، همچون سرچشمه مهر و صفا، امیدبخش زندگی و محبت و صداقتمندی شناخته شده‌اند. با شرافت صاحب استقلالی کشور و سیاست خیرتمندانه پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان مقام زن در جامعه بلند برداشته شد. همچنین یک زمره برنامه‌های دولتی نیز وابسته به حیات زنان قبول گردیدند که محور اساسی آنها را مقام و نقش زنان در جامعه، تأمین حقوق و امکانیت‌های برابر مردان و زنان، انتخاب و جابجاگذاری کادرهای راهبری کننده از حساب زنان و دختران لیاقتمند تشکیل می‌دهد. این اقدام برای بلند برداشتن نفوذ زنان در حیات اجتماعی و اقتصادی، سیاسی و فرهنگی و اداره‌کنی دولتی نقش مهم می‌بازد. همزمان تاکید کرده شد که دوست داشتن، احترام نمودن
بودند و به قدر رنج و زحمت محبت مادر رسیدن قرض انسانی هر یک فرد به شمار می رود. در روند جمع آمد تنتنوی بخشیده به روز مادر یک قطار بانوان پیشقدم با سپاسنامه و تحفه‌های خاطره‌ای مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر اسفره سرفراز گردانیده شدند. کارمندان بخش فرهنگ شهر با برنامه جالب و مؤثرکننده عبارت از سرود و ترانه‌های ترنمگر زحمت و بزرگی زن مادر و قلب سرشار از محبت او طبع حاضرین را شاد گردانیدند. در شهر کانیبادان به افتخار روز مادر با شرکت راهبریتی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، راهبران جامعه‌های مهنتی، فعالان، بانوان برومند و خرد و بزرگ شهر جمع آمد تنتنوی برگزار گردید. در جریان آن برآمدکنندگان با برابر ذکر قیمت‌ترین نعمت دنیا، سرچشمه محبت بیکران، همت بلندترین شخص بشریت بودن زن مادر از سهم بانوان در پیشبرد تمام ساحه‌های حیات جمعیتی و آبادانی وطن محبوب یادآور شدند. همزمان تذکر داده شد که با شرافت صاحب استقلال کشور و سیاست خردمندانه پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مقام زن در جامعه بلند برداشته شد. همچنین یک زمره برنامه‌های دولتی نیز وابسته به حیات زنان قبول گردیدند که محور اساسی آنها را مقام و نقش زنان در جامعه، تأمین حقوق و امکانیت‌های برابر مردان و زنان، انتخاب و جابجاگذاری کادرهای راهبری کننده از حساب زنان و دختران لیاقتمند تشکیل می‌دهد. این اقدام برای بلند برداشتن نفوذ زنان در حیات اجتماعی و اقتصادی، سیاسی و فرهنگی و اداره‌کنی دولتی نقش مهم می‌بازد. برنامه جالب عیدانه فرهنگی سرشار از احساس ارج‌گذاری به زحمت‌های عظیم زن مادر منظور حاضرین گردانیده شد. روزی مادر در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلون با تشکیل برنامه‌های فرهنگی و چاره‌بینی‌های گوناگونی ادانه تجلیل گردید. در این چاره‌بینی‌های شادی بخش نیز سخن از بزرگی و آفرندگی زن مادر بود. در تئاتر موسیقی مسکوی به نام عطا محمدجانوی شهری بختر با اشتراک معاونان رئیس ولایت ختلان، زنان و بانوان فعال شهر و ناحیه‌های حدودی ولایت و سابقه‌داران و جوان دختران چاره‌بینی با شکوه فرهنگی فراغتی دایر گردید. ضمن آغاز چاره‌بینی معاون رئیس ولایت ختلان به سخن برآمده ابراز داشت که حالا ما در آستانه یکی از جشن‌های زیبا و دلپسندی سال عید بین‌المللی زنان قرار داریم. می‌خواهم تمام زنان و مادران گرامی و دختران عزیز ختلان زمین و تاجیکستان صاحب استقلال را با این مناسبت صمیمانه تبریک نمایم. اینچنین قید گردید که دوست داشتن، احترام کردن، به قدر رنج و زحمت و مهر و محبت مادر رسیدن قرض انسانی هر یک فرزندی بی‌دردل و با ننگ و ناموس می باشد. قید کردن به مورد است که اگر آبادی و ثبات جامعه از آسایش و آرامی هر یک عائله وابسته باشد، در نوبت خود آبادی هر یک خاندان از روحیه سالم و سازنده، سطح معنویات و معرفتناکی و تندرستی زن مادر وابسته است. زنی تاجیکی نمونه عالی‌ترین زن مادر است. در دایره مادرسالاری از اول تا به امروز باقی مانده، در نوبت خود برای رشد و ثبات بی‌سابقه کشور کمر بسته و در سمت‌های گوناگون خواجگی خلق کار و فعالیت نموده ایستاده است. در ادامه چاره‌بینی با یک قطار زنان و بانوان و سابقه‌دارانی که در سمت‌های گوناگون کار و فعالیت نموده برای پیشرفت و رشد بخش‌های مختلف حدود ولایت سهم ارزنده گذاشته ایستادند، افتخارنامه و سپاسنامه مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان تقدیم کرده شد. چاره‌بینی امروزه با دستاویز سرود و ترانه‌ها در وصف مادر وطن، احترام به مادر، وطن‌دوستی و خویشتن‌شناسی و رقص‌های مفزون از جانب اهل هنری ولایت پیشکش اشتراکچیان گردید. محمد رضا شریفزاده طالب جان سیفов برای برنامه اطلاعاتی نوید از شهر بختر. تجلیل روز مادر در شهر کلوب چون انعنه از نزد مجموعه دعای مادر آغاز یافت. مادران فعال شهر که در تربیت فرزندان و پیشرفت ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق مملکت نقش ارزنده گذاشتند، با رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی و دیگر اشتراکداران نزد پیکره مادر گل گذاشتند و رسمی خاطره‌ای گرفتند. ادامه چاره‌بینی در قصر فرهنگ شهر با نمایش هنرهای مردمی از جانب مادران هنرمند صورت گرفت.
дар маҷлиси тантанавӣ ба ин муносибат раиси шаҳри Кӯлоб Бахтиёр Назарзода ҳозирон ва кули модарони Кӯлобшаҳри Бостониро табрик намуда иброз дошт, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки худ ташаббускори дар ҷумҳурӣ эълон намудани рӯзи модар ҳастанд, дар яке аз паёмҳои шодбошии хеш ба муносибати ин рӯзи саид зикр намуданд, ки модар мавҷудияти муқаддастарин ва азизтарину бебаҳотарин барои инсон ва арзандаи ҳама гуна парастиш, дӯстдорӣ ва ғамхорӣ мебошад. дигар баромадкунандагон низ қайд карданд, ки тамоми сиёсатмадорону давлатдорон, донишмандону нобиғаҳо, бузургони олам аз ҷумла пайғамбарон дар домони поки модар бо шири сафед ва навозишу меҳрубониҳои ӯ ба камол расидаанд. дар ҳолати тантанавӣ ба як қатор модарони мушфиқу меҳрубон барои хизматҳои бисёрсола, таълиму тарбияи фарзандон, иштироки фаъол дар чорабиниҳои таълимию тарбиявӣ ва дастгирии сиёсати давлату ҳукумат ифтихорнома ва тӯҳфаҳои идона тақдим карда шуд. дар идомаи чорабинӣ барномаи фарҳангии ҳунармандони шуъбаи фарҳанг, театри масака мусиқӣ ба номи Саидалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлоб ва ҳунармандони шинохтаи кишвар пешниҳоди ҳозирон гардонида шуд. роҳбарият ва омӯзгорону донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб ба номи Раҳмонзода Раҳматулло Азиз дар қасри ҷавонони шаҳри Кӯлоб аз рӯзи модар истиқбол карданд. директори коллеҷ модарон ва кули модарону занони коллеҷро бо ин рӯзи фарҳманд табрику муборакбод гуфт. қайд намуд, ки аксари омӯзгорони коллеҷро занон ташкил медиҳанд, ки номзадҳои илм ва олимаҳо мебошанд ва шогирдонро бо меҳру муҳаббати модарона таълиму тарбия дода ба муассисаҳои тиббии кишвар барои табобати сокинон равона месозанд. илова намуданд, ки модар чашмаи хушкнашавандаи ҳаёт ва беҳтарин шахс дар ҳаёти ҳар як фарзанд мебошад. дигар баромадкунандагон низ аз фазилатҳои модар, гиромидошти ин олиҳаи ҳусну зебоӣ ва беҳтарин мавҷудоти рӯи замин ҳарф гуфтанд. роҳбарияти коллеҷ дар ин рӯзи фархунда ба модароне, ки дар тарбияи насли наврас ва гулгулшукуфоии кишвари азизамон саҳми арзанда мегузоранд, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои идона тақдим намуданд. инчунин ба ғолибони озмунҳои бонуи ташаббускор, факултети беҳтарин ва кафедраи беҳтарин ифтихорнома ва тӯҳфаҳо супориданд. дар идомаи чорабинӣ донишҷӯёни коллеҷ дар васфи модар шеърҳо қироат намуданд ва барномаи фарҳангӣ иборат аз суруду рақсҳо пешниҳоди ҳозирон гардониданд. ҷашни рӯзи модар дар ноҳияи Данғара бо шукӯҳу ҷалоли тоза дар сатҳи баланди фарҳангӣ таҷлил гардид. занону бонувон аз 9 ҷамоати шаҳраку деҳот ва ташкилоту масъҳо бо хушнудӣ ва шукргузорӣ аз тинҷиву осоиштагӣ дар ин чорабинӣ иштирок намуданд. роҳбарияти ноҳия занону бонувонро бахшида ба ин санаи муборак табрику таҳният гуфта, қайд намуданд, ки сол ба сол нақши зан дар пешрафти тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳия назаррас мегардад ва ҳамин аст, ки солҳои охир теъдоди занону духтарон дар вазифаҳои роҳбарикунанда афзун мегардад. дар сатҳи давлатӣ ва бо тантанаву шукӯҳи хоса ҷашн гирифтани рӯзи модар нишонаи эътибору эҳтироми зиёди давлат ва ҳукумати кишвар нисбат ба модарону занон мебошад, зеро нақши занону модарон дар ободии хонадон, тарбия кардану ба воя расонидани фарзандон, ба онҳо омӯзонидани забони модарӣ, одобу маънавиёт, парвариши эҳсоси баланди худшиносиву худогоҳӣ, ҳисси миллӣ ва ифтихори ватандорӣ беназир аст. дар идомаи ин чорабинӣ як қатор занону бонувони фаъоли ноҳия ҷиҳати фаъолияти хуби меҳнатӣ бо сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ қадршиносӣ гардиданд. дар воқеъ дастгирӣ ва қадрдонии занону бонувон баҳри фаъолияти босамар аз иқдомҳое мебошад, ки эҳтироми модарон ва арзгузорӣ ба заҳматҳои эшон дар мадди назари давлату ҳукумат пайваста қарор дорад. бузургиву муқаддас будани зан модар дар намоиши театре кунонидашуда, саҳнаҳои ҷолибу ибратбахш ва суруду таронаҳои дилнишини бахши фарҳанги ноҳия дар ин рӯз ба хубӣ инъикосгар буд. устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Данғара низ бо баргузор намудани як чорабинии бошукӯҳи фарҳангӣ садоқату самимият ва эҳтироми баланди худро нисбати ин фариштаи заминӣ собит намуданд. роҳбарияти донишгоҳ дар симои бонувони ин даргоҳ кули модарону бонувони тоҷикро ба ин сана табрику таҳният гуфта, ёдовар гардиданд, ки имрӯз занону бонувон бо фаъолияти назарраси худ дар пешрафту тараққиёти ҳама самтҳои хоҷагии халқи кишвар саҳмгузор мебошанд.
зикр гардид ки имрӯзҳо бонувони кишварамон баробари мардон номуси ватандориро ба дӯш гирифта дар соҳаҳои мухталифи ҳаёти ҷомеа ва давлат ғайратмандона фаъолият доранд ва бо ташаббусҳои созандаи худ тоҷикистони маҳбубамонро боз ҳам ободу зебо гардонида истоданд. сипас дар вазъияти тантанавӣ як қатор бонувони донишгоҳ ҷиҳати фаъолияти назаррас бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд. модарам машҳур зи дунёят кунам. озмуни дасти дуои модар ки бахшида ба рӯзи байналмилалии модар миёни донишҷӯ духтарони факултетҳои донишгоҳи давлатии Данғара тӯли як ҳафта идома ёфт дар ин рӯз ҷамъбаст гардида ғолибон қадршиносӣ гардиданд. дар охир дастаи ҳунарӣ бахши фарҳанги донишгоҳ бо пешниҳоди барномаи рангини консертӣ ва саҳнаҳои ҷолиб ки тараннумгари самимият ва меҳри беандозаву безаволи модар иборат буд хотири занону бонувон ва кулли иштирокчиёнро болида гардониданд. ҳамчунин устодону донишҷӯёни муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалӣ Данғараи муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии саёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон бахшида ба гиромидошти рӯзи модар ҷамъомад доир намуданд. зикр гардид ки имрӯз зани тоҷик на танҳо модари мушфиқу меҳрубон ва ғамхори ҳамешагии оила аст, балки пеш аз ҳама шахсият ва узви комилҳуқуқи ҷомеа, роҳбари кордон, ҷамоатчии фаъол ва фарди созандаю бунёдгари давлати соҳибистиқлоли демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявии мост. занону модарони тоҷик дар баробари ба дунё овардану тарбия кардани фарзанд бо поктинативу инсондӯстӣ, нексириштиву фарҳангпарварӣ ва созандагиву заҳматнописандӣ дар амри хайри ободонии сарзамини аҷдодиамон саҳми шоиста доранд. як қатор бонувони ин муассиса бахшида ба идашон бо сипосномаҳои раёсати донишкада қадршиносӣ карда шуданд. донишҷӯён бо суруду рақс ва саҳнаҳои ҷолиб ки бузургии зан модари тоҷикро собитгар буд хотири ҷамъомадагонро болида намуданд. дар ноҳияи баландкӯи ба номи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон низ аз ҷашни модар бо баргузории як қатор ҳамоишҳои тантанавӣ ва дигар чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ истиқбол гирифтанд. нахуст бо иштироки фаъолзанон дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ҷаласаи тантанавӣ баргузор шуд ки зимни баргузории ин ҳамоиш масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия тамоми ҷамъомадагонро аз номи ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон табрику шодбош гуфтанд. як қатор занону бонувон низ дар баромади худ аз дастгириҳои ҳамешагии давлату ҳукумат ба хусус сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдрас гардида таъкид доштанд ки минбаъд низ баҳри тарбияи насли наврас ва фаъолияти босамар дар соҳаҳои гуногуни иҷтимоиву иқтисодӣ саҳми бориз мегузоранд. дар идомаи чорабинӣ ғолибон ва ҷоизадорони як қатор озмуну викторинаҳо ва ҳамчунин занону бонувони фаъоли ноҳия аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва вилояти Хатлон бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадршиносӣ гардиданд. дар ин миён занону бонувон, кормандони соҳаҳои тандурустӣ, фарҳангу маориф, ҳифзи ҳуқуқу тартибот, бахши асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва соҳибкорону фаъолзанон дар вазъияти тантанавӣ бахшида ба рӯзи модар қадршиносӣ карда шуданд. дар идомаи рӯз чорабинии тантанавӣ ки дар қасри фарҳанги ноҳия баргузор шуд, сараввал раиси ноҳия Гулзода Зафар Шамсуддин занону бонувонро бо рӯзи модар табрик намуда зикр кард ки таи солҳои соҳибистиқлолии ҳукумати мамлакат бо мақсади дастгирии занону модарон ва баландбардоштани мавқеи онҳо дар ҷомеа силсилаи қарору қонун ва барномаҳои махсуси давлатиро ба тасвиб расонидааст. аз ҷумла дар солҳои соҳибистиқлолӣ фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи стратегияи миллии фаъолгардонии занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҷиҳати таҳияву татбиқи як силсила санадҳои муҳиму марбут ба беҳдошти вазъи иҷтимоиву иқтисодӣ ва маънавии занону бонувон заминаи воқеӣ гузошт. зикр гардид ки зиёда аз 100 нафар занони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул буданд. наздики 800 нафар ҳамчун роҳбари хоҷагиҳои деҳқониву инфиродӣ ва 7000 занон аъзои ин хоҷагиҳо мебошанд. зимнан дар фарҷоми чорабинӣ аз ҷониби шуъбаи фарҳанги ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барномаи ҳунарии пурмуҳтаво таҳти унвони модар чароғи хонадон пешкаши ҳозирин гардонида шуд ки ба ҳамагон писанд омад ва бо шодиву нишоти баҳорӣ аз ин иди бошукӯҳ дар фазои ваҳдату ягонагӣ ва истиқлолияти комили давлату миллат истиқбол гирифтанд.
дар қасри фарҳанги ноҳияи ховалинг бахшида ба рӯзи модар чорабинӣ доир гардид. Ба ин муносибат роҳбарияти ноҳия ҳозирон ва тамоми модаронро табрик гуфта иброз доштанд, ки модар барои ҳар як шахс мавҷудияти ниҳоят азиз, гиромӣ ва муқаддасоти беамсол аст. инсонест, ки барои фарзанди худ шабонарӯзӣ заҳмат мекашад, тамоми умру ҳастии худро ба ӯ мебахшад ва вақти барояш дар ин дунё ҷудошударо бо ғаму шодиҳои зодаи худ сипарӣ мекунад. Илова гардид, ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳандозӣ намудани барномаҳои гуногуни давлатӣ мақому манзилати зан модар боло бардошта шуд ва ҳоло модарон дар ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқ фаъолият доранд. ба як қатор модарон сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ супорида шуд. чорабиниро барномаи фарҳангии ҳунармандони бахши фарҳанг бо пешниҳоди суруду таронаҳо дар васъи модар анҷом бахшид. бахшида ба рӯзи модар дар ноҳияи восеъ ҳамоиши идона дар қасри фарҳанги ноҳия доир карда шуд. ин чорабинӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия роҳандозӣ гардида, дар он модарон, занони фаъоли ноҳия, намояндагони касбу кори гуногун даъват шуданд. дар маърузаи идона ҷонишини раиси ноҳия бахшида ба ин рӯзи фархунда занон ва модаронро табрик намуда қайд намуданд, ки боиси хушҳолӣ ва фарҳмандист, ки дар заминаи дастуру супоришҳо ва қадршиносиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як мақомоти амалкунандаи ҷумҳурӣ яке аз муовинони роҳбар аз ҷумлаи занон таъин мегардад. инчунин дар бештари коргоҳу муассисаҳои мамлакат нисбат ба фаъолияти занону бонувон бартариёти зиёде дода мешавад. қайд карда шуд, ки иқдоми сарвари давлат имконияти бештареро барои иштироки занон дар ҳокимият, фаъолияти сиёсӣ ва идоракунии давлатӣ фароҳам оварда, бешубҳа рукнҳои демократӣ ва башарии ҷомеаи тоҷикро беҳбуд бахшида, барои бештар маърифатнок намудани занону духтарон саҳми назаррасе гузошта истодааст. дар қисмати мукофотсупориҳо бахшида ба рӯзи модар аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия барои саҳми арзанда гузоштан дар ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ба якчанд нафар занону бонувони фаъоли ноҳия сипоснома ва мукофотҳои молӣ тақдим карда шуданд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ бахшида ба рӯзи модар кормандони бахши фарҳанги ноҳия барномаи ҷолиби театрӣ кунонидашударо манзури иштирокчиёни чорабинӣ гардониданд. дар чорабинӣ бахшида ба рӯзи модарон роҳбарият ва корманзанони мақомоти корҳои дохилии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ва иштирокчиёни озмуни беҳтарин акси модар ва духтар бо либоси миллӣ аз шаҳри Душанбе, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва вилояти Суғд иштирок намуданд. нахуст сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон генерал-лейтенанти милитсия Шариф Назарзода баромад намуда иштирокдоронро ба муносибати рӯзи модар ва фарорасии Наврӯзи фархундапай табрику таҳният намуд. гуфта шуд, ки дар давраҳои гуногун занону модарони тоҷик дар рушди давлатдории миллӣ, тарбияи фарзандони шуҷоъ, ба воя расидани қаҳрамонони миллӣ, тарғиби фарҳанг ва суннатҳои миллӣ, таълифи шеъру достон ва асарҳои ватанпарварона, таъмини озодиву истиқлолият ва оромиву суботи сарзамини аҷдодӣ саҳми арзишманд гузоштанд. ҳамчунин қайд гардид, ки бо талошу кӯшишҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қабули барномаву стратегияҳои давлатӣ, мақому мартабаи зани тоҷик дар ҷомеа рӯз аз рӯз баланд гардида истодааст, ки ин нишони таваҷҷӯҳ ва эътибори ҷиддӣ додан ба кору фаъолияти занон дар тамоми соҳаҳо мебошад. метавон гуфт, ки дар сафи милитсияи тоҷик, махсусан мақомоти корҳои дохилии вилояти Хатлон то имрӯз беҳтарин занон бо ақлу заковат ва иродаи мустаҳками хеш баҳри оромию осудагӣ, сулҳу субот ва ҳифзи манфиатҳои шаҳрвандон хизмати содиқона намуда истоданд. ба муносибати рӯзи модар дар асоси фармони роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва раёсати он дар вилояти Хатлон, як қатор корманзанони мақомоти корҳои дохилӣ, ки дар фаъолияти хизматӣ ва тартиботи ҷамъиятӣ саҳми бориз гузоштанд, бо нишони сарисинагӣ, медалу сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии арзишнок дар вазъияти тантанавӣ қадрдонӣ гардиданд. дар қисмати дигари чорабинӣ маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони озмуни беҳтарин акси модар ва духтар бо либоси миллӣ, ки баргузории он қаблан бо ташаббуси раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон роҳандозӣ гардида буд, баргузор гардид, ки ғолибон бо ифтихорномаву сипоснома, маблағҳои пулӣ ва як адади телевизор қадрдонӣ гардиданд. гуфта мешавад, ки сармояи низомномавии озмуни беҳтарин акси модар ва духтар бо либоси миллӣ 100 000 сомониро ташкил дода, ҳадафи асосии он тарғиби либоси миллӣ, арзгузорӣ ба фарҳангу арзишҳои миллӣ ва ба ин васила пешгирии бегонапарастӣ мебошад. Муҳаммадризо Шарифзода, Толибҷон Сайфов барои барномаи иттилоотии Навид аз шаҳри Бухтар. сарвазири мамлакат Қоҳӣ Расулзода бо мақсади вусъат бахшидани корҳои саҳроӣ, беҳсозии сифати хизматрасонӣ дар самти обрасонӣ ва боздид аз раванди корҳои ободонӣ ба ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд сафар намуданд.
сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар ноҳияи зафарободи вилояти суғд аз раванди таъмири пойгоҳҳои обкашии мирзочул 1 ва мирзочул 2 вусъати корҳои саҳроӣ ва омодагии техникаҳои соҳаи кишоварзии ноҳия шинос шуд. иттилоъ дода шуд ки ҳоло дар ноҳияи зафаробод 10 пойгоҳи обкашӣ мавҷуд буда дар онҳо 19 агрегат васлу насб гардидааст. имрӯзҳо бо ҷалби мутахассисони соҳа таъмири дастгоҳу таҷҳизоти обрасонӣ дар пойгоҳҳои обкашии ноҳияи зафаробод идома дошта масъулон нақша доранд ки то давраи таъминоти оби полезӣ ба заминҳои кишоварзӣ корҳоро бо сатҳу сифати баланд анҷом диҳанд. ноҳияи зафаробод яке аз ноҳияҳои калонтарини кишоварзӣ дар кишвар маҳсуб ёфта майдони замини обёришаванда тариқи пойгоҳҳои обкашӣ 32 000 гектарро ташкил медиҳад. дастгоҳу таҷҳизоти пойгоҳҳои обкашии ҳудуди ноҳияи зафаробод солҳои 50-уми қарни гузашта васлу насб гардидааст ва марҳила ба марҳила агрегатҳои он иваз карда шуда ба ҷои таҷҳизоти кӯҳна дастгоҳҳои замонавии обрасонӣ васлу насб карда мешаванд. соли гузашта бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд дар пойгоҳи обкашии мирзочул 2 як агрегати нав ворид ва васлу насб карда шуд ки ба ин васила таъминоти об нисбат ба солҳои қаблӣ ба маротиб беҳтар гардид. фаъолияти бо мароми агрегатҳои пойгоҳҳои обкашӣ таъмини заминҳо бо оби полезӣ кишту парвариши маҳсулоти кишоварзӣ ва гирифтани ҳосили хуб ба хусус пахта дар ноҳияи зафаробод тибқи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳ монда шудааст. сарвазири мамлакат аснои шиносоӣ бо раванди корҳо дар пойгоҳҳои обкашӣ ба масъулон дастур доданд ки корҳоро дар самти омодагӣ ба мавсими нав ҷиддӣ ба роҳ монанд, зеро иҷрои тадбирҳо дар ин самт имкон дод то натиҷаҳо дар соҳаи кишоварзӣ афзун ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ба маротиб зиёд гардад. дар ноҳия майдони кишти тирамоҳии зироати кишоварзӣ 5200 гектар ва майдони кишти баҳории зироатҳо 18464 гектарро ташкил медиҳад. ноҳияи зафаробод дар самти пахтакорӣ ва коркарду истеҳсоли он имкони хуб дорад. соли ҷорӣ майдони кишти зироати техникӣ 14740 гектар муқаррар шудааст. дар идома сарвазири мамлакат қоҳир расулзода ва ҳайати ҳамроҳонаш аз техникаҳои соҳаи кишоварзӣ ва тухмии зироатҳо ки ба мавсими нав омода карда шудаанд дидан намуд. зимни шиносоӣ иттилоъ дода шуд ки айни замон дар ноҳияи зафаробод 580 техникаи соҳаи кишоварзӣ мавҷуд буда аз он 125 тухми пошак, 27 трактори тасмачарх ва 28 мошинолот мебошад. ҳамаи техникаҳои соҳаи кишоварзӣ ба пуррагӣ аз таъмир бароварда шуда ба мавсими нав омода мебошанд. татбиқи нақшаҳои ҳукумати кишвар дар самти беҳтар намудани ҳолати мелиоративӣ дар ноҳияи зафаробод имкон дод то заминҳои аз худ ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ боз ҳам зиёд гардад. дар ин самт дастур дода шуд ки роҳбарияти ноҳия, масъулони соҳаи кишоварзӣ ва деҳқонон дар самти таъмини заминҳо бо об, кишту парвариши тухмиҳои серҳосилӣ ба маҳал мутобиқ ва истифодаи босамари замин тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. идомаи мавзӯъ. модарон